кино ин ҳаётест ки ҳама чизи дилгиркунанда аз он бурида шудааст. Алфред Хичкок. ҳама медонанд ки ҷоизаҳои Оскар ё глобуси тиллоӣ бонуфузанд, аммо ҷоизаи хирси тиллоии ҷашнвораи филми Берлин то чӣ андоза муҳим аст ва ҷоизаҳои гуногуни филмҳо аз ҳамдигар чӣ фарқ доранд? Салом бинандаи гиромӣ. мо дар ин дарс дар бораи 10 ҷоизаи муҳими соҳаи синемо суҳбат мекунем ва хусусиятҳои онҳоро мефаҳмем. ҷоизаҳои асосии синемо. Оскар бонуфузтарин ва маъруфтарин ҷоиза барои филм дар ҷаҳон аст. онро Академияи санъат ва илмҳои кинои Амрико ки соли 1927 таъсис ёфтааст, эҳдом мекунад. ҳоло зиёда аз 7000 нафар аъзои академияи мазкур бо тарзи овоздиҳӣ аз лиҳози сохтор хеле мураккаб ғолибонро муайян мекунанд. бидуни тафсилоти тӯлонӣ бояд зикр кард ки филмҳое ки ҳама аъзои академияро мутаассир мекунанд, шонси бештари дарёфти ҷоизаи Оскарро доранд. аммо гоҳо филмҳои воқеан ҷолиби сол наметавонанд ин ҷоизаро бигиранд. сазовори ҷоизаи Оскар шудан маънои онро надорад ки филм дар соли ҷоизасупорӣ маъруфтарин буд. масалан соли 2009 вақте ки филми Кристофер Нолан «Ритсари сиёҳ» эҷод шуд, ҷоизаи асосиро филми «Миллионер аз маҳаллаи фақирон» гирифт ва пас аз як сол ҳарчанд тамоми ҷаҳон аватари Ҷеймс Кэмеронро баррасӣ мекарданд, аммо филми «Тӯфонсолор» дар бораи афсарҳои амрикоӣ дар Ироқ беҳтарин дониста шуд. дар бахши беҳтарин филм дар Оскар аксар вақт драмаҳои дорои тобиши иҷтимоӣ ғолиб меоянд. Глобуси тиллоӣ ҷоизаи дуюми маъмултарин барои филм аст ки бештар як нав нусхаи ҷоизаи Оскар мешуморанд. фарқият пеш аз ҳама дар он аст ки ғолибони глобуси тиллоиро овоздиҳии филмсозон не, балки рӯзноманигорон муайян мекунанд. аз ин рӯ дар баъзе мавридҳо ҷоиза ба филмҳое дода мешавад ки барои бинанда соддатар ва фаҳмотар бошад. бо вуҷуди ин аксари мукофотҳои асосии ин ду ҷоиза хеле ҳаммонанданд. аз ин лиҳоз глобуси тиллоиро тамрини Оскар меноманд. бо вуҷуди ин тафовут миёни онҳо низ зиёд аст. ҷоизаҳо барои филми беҳтарин ва нақши асосии беҳтарин барои бахшҳои драма ва масҳака ё мюзикал тақсим шудаанд. бефта дар Аврупо мӯътабартарин ҷоиза миёни филмҳои инглисзабон ҷоизаи Академияи синемо ва ҳунарҳои телевизиони Бритониё маҳсуб мешавад. албатта дар ин ҷо низ синамои амрикоӣ бартарӣ дорад ва аксар вақт барандаи ин ҷоиза минбаъд Оскарро низ мегиранд. аммо ин ҷоиза барои дастгирии синамои Бритониё пешбинӣ шудааст. дар ибтидо ба ҷуз аз бахши беҳтарин филм, ҷоизаи беҳтарин филми бритониёӣ низ вуҷуд дошт. баъдтар аз баҳри ин ҷоиза гузаштанд. аммо аз соли 1993 номинатсияи ҷоизаи Александр Корда барои филми барҷастаи сол дар Бритониё пайдо шуд. инчунин ҷоизаи алоҳидаи телевизионии бефта эмд мавҷуд аст ки танҳо сериалҳои Бритониё мукофотонида мешаванд. Сезар филмҳо бо забони фаронсавӣ шонси баландтарини ғолиби Сезарро доранд. ин ҷоиза пеш аз ҳама бо он фарқ мекунад ки синамои амрикоӣ дар он амалан намояндагӣ намекунанд. асарҳои Голливуд дар ин ҷо танҳо дар номинатсияи беҳтарин филми хориҷӣ дар баробари асарҳои ҷопонӣ ё итолиёвӣ пайдо мешаванд. Сезар пеш аз ҳама коргардонҳо ва ҳунармандони фаронсавиро дастгирӣ мекунад. Сатурн машҳуртарин ҷоизаи Амрико дар қолаби жанр аст. он ба филмҳои дар жанрҳои фантастикӣ, илмӣ, синтезӣ ва харрор бахшида шудааст. гузашта аз ин ҳама метавонанд дар овоздиҳӣ ширкат варзанд. танҳо лозим аст ки дар сайт сабти ном шавед ва $25 пардохт кунед. блокбастерҳои фавқулода ва филмҳои комиксӣ ки аз дигар ҷоизаҳои нисбатан ҷиддитар дар канор ҳастанд, аксар вақт ба номинатсияҳои асосии Сатурн дохил мешаванд. мукофотҳои ҷашнвораи кино низ мавҷуданд. агар ҷоизаҳои синамоӣ ба филмҳои истеҳсолшуда дода шуданд, пас дар доираи ҷашнвораҳо маъмулан нахустнамоиши филмҳои нав ташкил карда мешаванд. баъдан ҳайати ҳакамони байналмилалӣ ба онҳо ҷоизаҳо эҳдом мекунанд. илова бар ин бузургтарин ҷашнвораҳои филмҳо фақат рӯйдодҳои бисёр дурахшон ҳастанд ки дар он ҳунармандон, коргардонҳо ва дигар ситораҳои кино ворид мешаванд. ҳоло биёед рӯйхати ҷоизаҳои фестивалҳоро давом медиҳем. тамишки тиллоӣ ин ҷоизаро аксар вақт антиҷоиза меноманд, зеро он барои филмҳо ва нақшҳои ноком дода мешавад. гузашта аз ин номзадҳо як рӯз пеш аз баргузории Оскар эълон мешаванд. дар воқеият тимишки тиллоӣ асосан як чорабинии ҳаҷвӣ ва масакавӣ аст ва филмҳои хеле хуб аксар вақт ба номинатсияҳо дохил мешаванд. танҳо аз он ки филм ҷоизаи тимишки тиллоиро гирифтааст ва ё бо он пешниҳод шудааст, ин маънои онро надорад ки он филм хуб нест.
шохаи нахли тиллоӣ дар ҷашнвораи Кан. фестивали маъмултарин буда ҳоло дар Фаронса баргузор мешавад. дар он филмҳо аз тамоми ҷаҳон иштирок мекунанд, аммо аз Аврупо бештар ширкат меварзанд. худи комиссияи махсус филмҳоеро ки дар барнома пешниҳод карда мешаванд интихоб мекунанд. гузашта аз ин, танҳо онҳое ки дар фестивалҳои дигар иштирок намекунанд метавонанд ба озмон ворид шаванд. дар ин ҷашнвора ҷоизаи асосӣ шохаи нахли тиллоӣ аст, аммо барои беҳтарин филм чанд ҷоизаи муҳими дигар вуҷуд дорад. шери тиллоӣ дар ҷашнвораи Венетсия. қадимтарин ҷашнвораи филмҳои аврупоӣ ки дар Венетсия баргузор мешавад, рақиби мустақими фестивали Кан аст. дар ин ҷо низ ҳамин қоида амал мекунад. филмҳои ширкаткунанда набояд дар ягон фестивали дигар намоиш дода шаванд. аз ин рӯ коргардонҳо маҷбур мешаванд то интихоб кунанд ки дар куҷо шонси гирифтани ҷоиза барояшон бештар аст. ҷашнвораи филмҳои Венетсия қабл аз ҳама ба синамои муаллифӣ тамаркуз шудааст. хирси тиллоӣ дар ҷашнвораи Берлин. созмондиҳандагони ҷашнвораи филмҳои Берлин кӯшиш мекунанд ки доманаеро ки ҳатто фестивалҳои байналмилалии Кан ва Венетсия ба ҳадди аксар густариш диҳанд. ин ҷашнвора аз оғоз ҳамчун як чорабине ки ба синамои пешрафти геополитикӣ пешбинӣ шудааст баргузор мегардад. дар ин ҷашнвора филмҳо аз тамоми ҷаҳон, аз ҷумла аз кишварҳои Шарқ пешбинӣ мешаванд. мукофоти фестивали Сендес бузургтарин фестивали филмҳои мустақил дар ҷаҳон аст, на ба хотири ҷоизаҳо, балки барои он муҳим аст ки он ба муаллифон, хоҳишмандон имкон медиҳад то асарҳои худро ба оммаи васеъ пешкаш кунанд. дар ин ҷашнвора Квентин Тарантино, Кевин Смит, Даррен Аронофский ва бисёр дигар коргардонҳои машҳури имрӯза филмҳои аввалини худро намоиш доданд. қабл аз чанд рӯзи ҷашнвора беш аз 100 филм пешкашӣ тамошобинон, продюсерҳо ва ҳунармандон мешавад, ки баъди он барои судяҳо ва паҳнкунандагон имкони харидории филмҳо барои намоиш пайдо мешаванд. мукофотҳо дар ин ҷо на танҳо аз ҳайати махсуси ҳакамон вобастагӣ дорад, балки ҷоизаи алоҳидаи ҷоизаи баргузидаи тамошобинон мавҷуд аст. аммо дар маҷмӯъ филмҳое ки дар Сендес пешниҳод мешаванд, асарҳои нисбатан камхазинаи филмсозони навҳузур аз саросари ҷаҳон аст. бинандаи азиз, мо дар ин ҷо аз 10 ҷоизаҳои муҳим дар соҳаи синамо суҳбат намудем, аммо дар дунё садҳо ин гуна ҷашнвораву ҷоизаҳо вуҷуд доранд. қариб ки ҳамаи давлатҳои дунё ҷашнвора ё ҷоизаҳои махсуси худро доранд. дар баъзе давлатҳо ҳатто якчанд ҷоизаҳо мавҷуд аст. ба ин давлатҳое аз нигоҳи синамо пешрафта ба монанди Ҳиндустон, Туркия, Корея ва ғайраҳоро метавон дохил кард. мо умедворем аз дарси мо ягон маълумоти тоза ва муфидро барои худ гирифтед. комёб бошед. худоҳафиз.